Салом дӯстон. Қисса хеле ҷолиб аст. хоҳиш мекунам то охир гӯш кунед. Рови қисса мегӯяд, замоне ҷавон будам. Синам 20 ва ё 21 сола буд. бо духтаре шинос шудам. ва ба ӯ ашишат мекардем. духтар ҳомиладор шуд. дере нагузашта оилаи духтар аз ҳомила буданаш хабар ёфт. ва акои духтар бошад ба наздам омад. аз гиребонам гирифт. ин чӣ корӣ кардааст буд? гуфтам ман коре накардам. ҳар кас кардааст ҷавобашро хоҳад гуфт. ва рафтам аз наздаш. азбаски шароити зиндагиамон каме сангин буд, ба ҷустуҷӯи кор машғул шудам. ҳамин хел ҳам шуд. корро пайдо намудам. аз шаҳри ҳамсоя шаҳр ва ба он ҷо сафар намудам. аз байни дере нагузашта занги телефонӣ шуд. мебинам падарам бо овози нолон мегӯяд: писарам, хоҳарат, писарам, хоҳарат. тезтар бар хона ой. ҳайрон шудам. чӣ кор карданамро надонистам. ҳарчанд тонистам, тезтар бар хона баргаштам. аз ҳодиса хабар ёфтам. яъне ки хоҳарам бо писари ҳамсоя. ба пеши писари ҳамсоя рафтам. аз гирибонаш бардошта гуфтам: ин чӣ корӣ кардааст? гуфт ман коре накардам. ҳар кас кардааст ҷавобашро хоҳад гуфт. дар ин ҳолат суханҳои худ ба ёд омад. чизе гуфта натонистам. шах шуда мондам. бар хона баргаштам. зорону нолон аз худо талаб намудам: маро бубахш, маро бубахш. ва шахси комиле шудам. дар вақташ намозҳоямро мехондам. аз байн солҳо гузашт. падарам хост ман оила барпо кунам. ҳамин хел ҳам шуд. рӯзи тӯй. шаби аввал. вақте ба бистарам даромадам, мебинам занам на духтар аст. боз гуноҳе кардам ба ёдам омад. боз сабр кунун бо ҳамроҳи занам зиндагӣ кардам. хушбахтона чандин солҳо зиндагӣ намудем. соҳиби духтарча шудем. духтарчаам бошад ба синни 7 сола расид. аввалин қадамонияш ба мактаб. 1 сентябр. чанд соат пас хабари нохуше омад. духтаратонро таҷовуз кардам. яъне охранаи мактаб духтаратонро таҷовуз кард. ин замоне буд ки даст, поча ва аъзои бадани ман кор намекард. ҳайрон шуда мондам. чӣ кор карданамро надонистам. дод задам. гуфтам: худоё, бубахш маро, бубахш. бародарон, хоҳарон ва апои гиромиқадар, фаромӯш накунед, ҳар коре кардем боз ба мо бармегардад. хоҳ зуд бошад ва хоҳ дер. хоҳ шахсе дошта бошем, хоҳ надошта бошем, ҳатман бармегардад. боқӣ сарбаланду хонавод бошед.